тамошобинони азиз, имрӯз Фотимашон утренник доштан. Як намуд прическа мекунамша ва ба прическаи мо чӣ кӯмак мерасона. Инам яке аз новинкаҳои компанияи Faberlic фен. Рости вақте ки соли нав да праздник доштан да садик, ма бурда будам копия ҳами прическа просто мӯша сар додаги будан 2500 рубл да кардан. Лекин мо ай уда арзон фен ай ширкати Faberlic мехарема. Прическа дар ҳама ҳолати бигем, хоҳ дар хона, хоҳ дар праздник, куҷой дар берун, куҷое ки буроем, мо метонем спокойна 1000 намуд прическа ба ифен бикунем. Пеш сари кӯдака фақат як тарафа мебофен. 3 тақсим мекунен, обычни чихе сара мебофи, ай ҳарди тарафш мегирӣ. Вақте ки абадок мебофи, ай як тараф мегирӣ. Мӯи сари кӯдака аввал ма спрей ки дар рӯи экран мемонам, қати артиклуш мӯи сари кӯдака мулоим кардам. Баъд гел кардам. Гел барои укладка. Инам дар рӯи экран мемонам. Артикулш кати гела мекунем, мӯи сара камтарак бигем ки хали шохак мекунад, шохи бад намекунам. Фен ай градуси 100 то 200 градусай. Ма дар дараҷаи 180 градус истифода бурдамаш. Вақте ки шумо монда шуден, тага кушта оҳанак дора. Метонен ки оҳанака бол поёнак кунен, монен дастона дамтиен. Лекин ма тамоман монда нашудам. Кабелш дарозиш 180 сантиметрай. Дарози хушрӯай, беҳад дароз. Дар охир инам хел лак кардам. Нигоҳ кунен. Ва пешаи прическа киногӣ, аҷоибот. Мӯи сара тамоман зарар намерасона. Специални керамика кадагиай дар ами фен ки мӯи сари кӯдак да калон да тамоман зарар зиён намерасона. Любой дарозии мӯи сарда шумо метонед ки истифода барен. Ва ҳатман дар комментария качестве прическаи мара бинависен ки ман аюдаш буромадам ё не. Ба гуфти худам буромадам. Яке аз зеботарин прическа дар мобайни тамоми аҳли гурӯҳ дар ана ҳамон садик шудагӣ буд. Барои заказ шумо метонен дар рақамҳои рӯи экран буда бинависен, муроҷиат кунен. Барои корам шумо метонен ки муроҷиат кунен. Мо шумо дар роҳи бизнеса бо чунин маҳсулотҳои оригинали качествени ширкати бонуфузи Faberlic роҳи бизнеса меомӯзонем. Барои ҳамаи шумо дар ин моҳи бузурги шарифи Рамазон сабру тоқат, муваффақият хоҳонам.